ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. шахсоне ки хунукзадагӣ доред, зуд пешоб мекунед, пас ширкати шифофармо ба шумо ин асали гиёҳӣ бо номи паҳлавонро тавсия медиҳанд, ки ҳамаи ин мушкилиҳоро бартараф мекунад. ҳамчунин ин асал тестостерони шуморо баланд карда гардиши хунро хуб мекунад ва аз ҳама муҳим, ин асал танҳо аз гиёҳҳои табиӣ тайёр шудааст ва дар таркибаш ягон гуна химикат надорад. барои заказ кардани ин асал ё барои маълумоти бештар ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва мутахассисони ширкати шифофармо дар ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб дода ин асалро ба ҳама шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон доставка мекунанд. чемпиони вазни миёнаи UFC Ислам Махачев гуфт, ки рақиби навбатии ӯ Илия Топурия намешавад ва ҳамчунин фикрҳои худро оиди сафари Иенгери ба Грузия баён кард. муҳориба зидди Топурия дар кохи сафед аниқ намешавад, чунки ӯ аллакай рақиб дорад ва ҳозираш дар муҳорибаи мо барои UFC шавқовар нест. дар вазни ман довталабони арзанда ҳастанд: Иенгери, Камару Усман, Майкл Моралес. лекин рости гапро мегум, мо ҳоло оиди ягон рақиби аниқ гуфтугӯ кардагӣ нестем. дар ҳама ҳолат барои ман рақибҳо зиёданд. Топурияро бошад муҳориба зидди чемпиони муваққатӣ интизор аст. барои ҳамин соли 2026 эҳтимолан муҳорибаи мо бо ӯ баргузор намегардад. агар ягон вақт ин муҳорибаи мо баргузор гардад, пас танҳо дар вазни 77 килограмм мегузарад. оиди сафари Иенгери ба Грузия бошад, пас ин иштибоҳи бисёри ҷангуарон аст. 2-3 моҳ пеш аз муҳориба ба дигар макон мераванд, то ин ки гӯштини худро хуб кунанд. ин чиз метавонад ки зидди ту баръакс кор кунад, чунки ту ба гӯштини худ боварӣ карданро пайдо мекунӣ, лекин дар вақти ҷанг ба ту кӯмак намекунад. дар 2-3 моҳ гӯштинро ёд гирифтан номумкин аст. ин коре ҳаст, ки ту бояд аз хурдсолӣ ва солҳои дароз машғул шавӣ, гуфтааст Махачев. дӯстон, чӣ гуна ки аз навори гузаштаи мо медонед, Иенгери ба Грузия рафт, то ин ки гӯштини худро барои муҳориба зидди Ислам Махачев хубтар кунад. ҳоло муҳорибаи онҳо таъйин шудагӣ нест, лекин бояд қайд кард, ки Иенгери яке аз довталабон барои камарбанд аст. чемпиони пешинаи вазни миёнаи UFC Шон Стрикланд, Хамзат Чимаев ва Насруддин Имавовро пас зад, вақте ки аз ӯ оиди муҳорибаи онҳо пурсон шуданд. шумо дар ҳақиқат дидан мехоҳед, ки чӣ гуна ду террористи мусалмон зидди якдигар меҷанганд? эҳтимолан Хамзат Имамовро ба замин афтонида дар он ҷо ӯро идора мекунад. аҷиб мешуд агар ки муҳорибаи онҳоро дар кохи сафед ташкил мекарданд. лекин бо чунин роҳбарон ман ҳатто ҳайрон намешудум, чунки Трамп ин корро ташкил карда метавонад. биёед ба ёд меорем, оё Али Абдулазиз дар саҳна якҷоя бо Трамп истодагӣ набуд? ӯро бо чанд шиноснома қапида буданд ва ӯ хабаркаши ФБР аст ва ӯ дар бари президенти Амрико чӣ кор мекард? чӣ гуна ӯро ба он ҷо роҳ доданд, гуфтааст Стрикланд. ногуфта намонад, ки аллакай шаби ҳамин шанбе ба якшанбе Шон Стрикландро муҳориба зидди Энтони Хернандес интизор аст, ки муҳорибаи онҳо муҳорибаи асосии турнири UFC Fight Night мешавад ва ғолиби муҳорибаи онҳо рақиби навбатии Хамзат Чимаев шуда метавонад. ва биёед мебинем, ки Эрнандес оиди муҳориба зидди Хамзат чӣ фикр дорад. ма дар замин ҳимояи хеле хуб дорам ва фикр мекунам, ки Чимаевро маҷбур карда метавонам, ки дар стойка ҷангад. умуман барои ман фарқ надорад, ки муҳориба дар куҷо мегузарад: дар замин, дар стойка ё дар клинч. Ҳамзат танҳо як яроқ дорад, ман бошам дар ҳама мавқеъ хатарнокам. ман имконияти худро ба даст овардан ва исбот кардан мехоҳам, ки ман чемпионам. камарбанд дар дасти касе ки набошад барои ман фарқ надорад. ман ин камарбандро соҳиб мешавам, ҳамаи довталабонро шикаст медиҳам ва бо эҳтимоли калон шумо дигар маро намебинед, чунки ман аз ҷангҳо мерам, гуфтааст Эрнандес. ба фикри шумо дӯстон, дар ин муҳориба кӣ ғолиб шуда метавонад? фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.